Ассалому алейкум ҳамдиёрони азиз, аъзоини гурӯҳи Ангурӯ ва Буғ. Имрӯз 6 апрели соли 2024 ва ба маълумоти шумо мерасонем ки ҳозир баҳор аст ва ҳангоми баҳор меваҳо дар саршавии баҳор ба нурии минералии азотдор муҳтоҷ ҳастанд ва мо онҳоро ҳатман бояд азотием. Ана ин мебинед дарахт лимон аст. Ман бехи ин лимон шлангро мондагӣ будам ва обдор кардам. Бинед ана хел пури об кардем. Замин об дорад, нам дорад ва ман бехи ин болои ин нами ҳозир мепартоям вайро. Нурии минералии азотдор. Нурии минералии азотдор чи аст? Ин ана карбамид аст. Ана мо мегирем шлангро ва мебинем ки об аст. Ҳар як дарахт тахминан ана хел мечошем як тахминан 2 пиёла бар ин. Дидед? Ва ин об мешаду ба ҳамин нам меравад зери замин. Ана ин тахминан мо 2 пиёла бар ин азот чошидем. Яъне карбамид чошидем. Ин бо ҳамин обро гирифтем ку мо шлангона шушта набарад да? Об истодааст, ҳамин об таҳшил мешавад ва ҳамин нурии минералии мо бо ҳамин об поён меравад. Ана ҳамдиёрони азиз, анам хел кунед ки тобистон аввали баҳор инро дар тӯрямо наметиҳед. Мана бинед. Мана ин додани озуқаи азотдор, яъне карбамид. Карбамидро танҳо ва танҳо баҳор метиҳед, чунки карбамид барои нашъунамоии бутта хизмат мекунад, бо азот таъмин мекунад ва баргу навдаҳоро ба қувват мекунад азот. Ин карбамид аст, карбамиди тоҷикӣ аст ва мо ҳамхел ниҳолҳоямонро акун бо азот таъмин мекунем. Ана ҷое ки об аст ман мечошам. решаҳои лимонҳо то ҳамҷо омада растагӣ аст. болои ҳамин обашро мечошам. инҷо шаволи об мезанам хай. ана бинед. Дидед? ва ин ниҳоят нашъунаморо хушрӯй мекунад. фоидаи калон дорад ба дарахт. Як лимонро не. тамоми дарахтотонро напурсед. инро тем мешавад, вайро тем мешавад. тамоми дарахтотонро бо ҳамин нурии минералии карбамид шумо ғизотиед. ин беҳтарин кор мешавад ва мана ҳамин нашъунамое ки ҳозир дарахтҳоро мебинед, ҳамин дучанд сечанд мешавад. ана ҳамдиёрони азиз, ин буд ғизодиҳии дарахтҳои ситрусӣ, ғизои азотдор, нурии минералии карбамид. як бор дигар мегӯям, карбамид аст. зери ҳар як дарахт шумо 2 пиёла карбамид тиҳед. ҳоли ҳаминҷа ҳам метиҳем. ҳоли об биёяд, ана ҳаминҷа ҳам метиҳем. ана ҳамдиёрони азиз, ин буд як дарси майдачаи навбатии мо оиди бо азот таъмин намудани дарахтҳо. 2 пиёла бас. бо баъд аз як 20 рӯз, як моҳ бо як маротиба дига тиҳед бас. бисёри баъд натиҳед ки азотам баъд ин нараш бисёр мешаду медавад навдааш. ҳамдиёрони азиз, дар паноҳи худо бошед.